баҳс кардан мушкил аст ки бозиҳои Лигаи Чемпионҳо аз бозиҳои беҳтарини олами футбол мебошанд, ба ваҷҳи вақте ки топ дастаҳои олам ва дар марҳилаи плей-офф бо ҳам вомехӯранд ки дар ҳайати ин дастаҳо иштирои футболи ҷаҳонӣ бозӣ мекунанд. Бо ин назардошт дар чунин бозиҳо на ҳамеша ҳисобҳои ҳангуф ба чашм мерасанд. Камбэкҳо бошанд хеле чизи нодиранд. Нигоҳ накарда ба ин вақтҳои охир ин Лигаи Чемпионҳо ба мухлисон чандин бозиҳои бузургро тақдим кард ки гӯё дар он ягон умеди ҷуброн кардани ҳисоби қаблӣ набуд. Муаллифи камбеки таърихӣ Барселона мебошад. Баъди мағлубияти гӯшношуд дар Париж, каталониҳо дар Камбэк ин камбеки таърихиро ба даст оварданд. Ҳарчанд ин ғолибият ба дунбол як қатор ҷанҷолу нофаҳмиро овард ки онҳо ҳама ба қарорҳои довар бастагӣ доштанд. дӯстон, рӯзи 10 март Барселона дар меҳмонӣ, яъне дар Париж, яке аз бозиҳои муҳими худро мегузаронад. Оё дастаи Куман метавонад мисли дастаи Энрике камбеки таърихӣ кунад? Ширкати Адениксбет ба ғолибияти ПСЖ боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам ки Барселона ғолиб мебарояд бо коэффициенти 3/3, аммо гузаштан ба дигар даврашро намедонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Ногуфта намонад, дӯстони ман, аз 1х барои ҳар як иштирокчони нав то ҳаҷми $100 дар вақти регистратсия кардан бо промокоди BARSATG туҳфа мекунанд. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. соли пеш Барселона дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб омада буд ва дар ин мавсим бо якборагӣ қудрату тавоноии худро дар бозиҳои гурӯҳӣ нишон дод. Дар ин марҳила нилонориҳо бо Ман-Сити, Боруссия Мюнхен-Гладбах ва Селтик вохӯрданд ки барояшон муқоимати ин дастаҳо ягон мушкилӣ эҷод накард. Ягона талафоти имтиёз дар иттиҳод рух дод ки шаҳриён ба Барселона бо ҳисоби 3-1 ғолиб омаданд, аммо ин мағлубият чизеро дар ҷадвал тағйир намедод. То ин дам шогирдони Луис Энрике 15 холи лозимаро ба даст оварда дар садри ҷадвал менишастанд. Яке аз муддаиёни дигар ба даст овардани ҷоиза ПСЖ буд ки дар марҳилаи гурӯҳӣ як иштибоҳи хусса кард. Парижиҳо дар як квартет бо Арсенал, Базел ва Лудогорес буданд ва ба марҳилаи плей-офф афтидани ПСЖро ҳама интизор буд. Аммо ин ҷо нақши имтиёзҳои ба даст оварда кори худро карданд. Парижиҳо дар радифи 2 мусовӣ бо Арсенал, ҳамчунин дар бозии охирин дар майдони худ натавонистанд бар Лудогорес ғолиб оянд ва дар марҳилаи 8 финал бо Барселона рӯбарӯ шуданд. Аммо чунин ранг гирифтани корро дар Париж беасабоният қабул карданд. Охир агар чунин дастаҳоеро чун Барселона нагузарид, дар бораи кадом Лигаи Чемпионҳо метавон орзу кард. Бозии аввал дар майдони ПСЖ баргузор шуд ва парижиҳо аз дақиқаҳои аввал ташаббусро ба даст гирифта фаворит будани худро дар ин бозӣ исбот карда мехостанд. Он замон бузургтарин триои олами футбол Месси, Суарес ва Неймар шинохта мешуд, аммо имшаб ин нақшро бозингарони ПСЖ Ди Мария ки дубл кард ва Дракслер бо Кавани ки як голи задан иҷро карданд. Барселона комилан ба худ монанд набуд. Дар хати ҳуҷум чизе анҷом шуда натавонист. Хати дифоъ бошад бо сар додани 4 гол заифияти худро маълум кард. Дар ҳоле ки каталониҳо ба қавле муттаҳам доштанд, парижиҳо аз ин ғолибияти ҳангуфти худ истиқбол мекарданд. Охир то кунун чунин ғолибияти гӯшношунудро онҳо дар сатҳи Аврупо соҳиб нашуда буданд. Пеш аз бозии ҷавобӣ мутахассисон ба ғолибияти Барселона кам боварӣ доштанд. Охир то кунун ба ягон даста муяссар нашудааст ки баъди чунин бохти бузург камбек созмон диҳанд. Аз ин рӯ мухлисон низ барои як тамошои реванш ва бозии хуби даста ба Камбэк омада буданд. Луис Энрике дар ин бозӣ таваккалкорӣ карда тактикаи онро тамоман дигар кард ки нақшаи 3-5-1 буд, аммо он аслан 3-3-4 бидуни латералӣ буд ки нақши онро Неймар ва Рафина бозӣ карданд. Воқеан то идам Рафина дар чунин мавқеъ ягон бор бозӣ накарда буд. Нилонориҳо хело баланд ҷо гирифтанд ки ҳарифро дар назди ҷаримагоҳаш фишор биёранд ва ин ба онҳо муяссар шуд. Дар чунин бозӣ имкони зуд баргаштан ва тӯбро аз пои ҳариф гирифтан ҳангоми ҳуҷумашон ба миён меомад. Ҳатто муҳофизатгарони Барса дар бештари маврид ба хати дифои ҳариф наздик буданд. Чунин тактика дарав кор дод ва Луис Суарес дар дақиқаи 3 голи аввали бозиро вориди дарвоза кард. Бозингари уругвай аз хаоси ба амал омада дар дохили ҷаримагоҳи ПСЖ истифода карда тӯбро бо сар дохили дарвозаи трап кард. Баъди голи задашуда ва чанд ҳуҷуми пай дар пай, каталониҳо андаке фишорро сус карда ба нақшаи 3-1-4-2 гузаштанд ки дар шахси Серхио Бускес регисро дидан мумкин буд. Каталониҳо мекӯшиданд ки дар хати дифои ПСЖ коидагиро ёбанд ва дар охири қисмати якум чунин имкон даст дод. Иньеста бо як гузариши худ як ҳолати ногуворо дар ҷаримагоҳи Париж ба миён овард ки дар чунин дарҳам барҳами Крузава тӯбро вориди дарвозаи худашон кард. 2-0 ва нақшаи Барселона барои қисмати якум иҷро шуд. Дар оғози қисмати дуюм як ҳолати баҳсноки ин бозӣ ба миён омад. Томани Минье дар ҷаримагоҳ Неймарро аз по зад ва довар ба дарвозаи ПСЖ пеналти таъин кард.
кард ки месси онро моҳирона ба сама расонид. шояд чизе на ин буд агар афтиши неймар аз рӯи қоида, аммо гап сари ин ки бозингари псж пешпо хӯрда афтиду неймарро аз по зад. албатта ин қарори денис айтекин бар раванди идомаи бозӣ бидуни таъсир намонд. бо эҳсоси он ки ташаббус аз даст меравад, парижиҳо фаъол шуданд ва бо оҳистагӣ дар назди дарвозаи барселона ҳолатҳои хавфнокро ба миён оварданд. якумин чунин ҳолат баъди голи севуми барселона рух дод. эдинсон кавани партофти миньеро ба паҳлучӯби дарвоза зад, аммо дар дақиқаи 62 ӯ барселонаро дар ҳоли табоҳ гузошт. кавани партофти крузаваро бо як зарбаи олӣ ба гол табдил дода умеди каталониҳоро барои натиҷаи лозима зери хок кард. ҳамакнун шогирдони энрикеро мебоист се голи дигар бизананд ки худашон ба он боварӣ надоштанд. бозӣ ранги дигар мегирифт. агар аз ин пеш барселона ҳуҷумҳои аниқи головаро дар назди дарвозаи ҳариф ба миён овард, пас таи 25 дақиқаи боқӣ дар бозии барса як нобоварӣ дида мешуд. ба назар чунин мерасид ки дигар чизе парижиҳоро сади роҳ буда наметавонад. аммо дар дақиқаи 88 дидор неймар бо як зарбаи олиҷаноб раванди бозиро комилан дигар кард. баъди 3 дақиқаи дигар бозингари бразилӣ пеналти таъин кардаи доварро барои афтоиндани суарес ба гол табдил дод. дар сониҳаи охири бозӣ бошад неймар як партофти хело олиро ба иҷро расонид ки дар натиҷа серхио роберто голи шашуми барселонаро ворди дарвозаи парижиҳо карда ҳамаро бовар кунанд ки чунин аҷоиботҳо низ дар олами футбол рух медиҳанд. шодию нишоти футболбозони барселонаро ҳадду канор набуд. онҳоро фаҳмидан мумкин буд. охир онҳо на танҳо ғолиб омаданд, балки як камбекро дар таърихи футбол ба даст оварданд. то кунун назирашро касе ёд надошт. дар рӯзи дигар таоми расонаҳои олам дар бораи қаҳрамонии барселона мегуфтанд, аммо парижиҳо роҳафтода ва норозӣ буданд ва вақте ки ором шуданд ба ҳақ будани худ нисбати чанд қарорҳои довар эътимодӣ бастанд. охир ба ғайр аз пеналтие ки неймар аз по зада шуд, боз чанд ҳолатҳое буданд ки ба раванди бозӣ таъсир расониданд. бисёрие аз коршиносон ҳамчунин ҷаримаи дуюми 11 метраро ки дар он суарес аз по афтоида шуд нодуруст шумориданд ва ҳам пештар вақте ки маскерано ди мариоро аз по афтонид мебоист ҷаримаи 11 метра таъин карда мешуд. бо эҳтимоли зиёд ман ди мариоро задам, аммо фикр намекунам ки ин сабаби аслӣ дар ғолибияти мо буд, гуфт маскерано. ана маҳз ҳамин гуфтаҳо шаҳодати аслии ин бозӣ ва андешаҳои зиёде атрофи он буданд. усулан ин бозӣ бо ҳамин ҷузъиёташ ҳамакнун моли таърихӣ гаштааст. барои як ида аз мухлисон ки дар он радиф мухлисони барселона шомиланд, ин як қаҳрамонӣ ва барои идаи дигар ки мусаллим аст мухлисони псж бошанд шармандагии доварӣ шуд. аммо дар умум ҳама сари як андеша мутақинанд ки бозӣ дар камно санъати баланди футбол буд.